дар вилояти суғд ҷиноятҳои ахлоқӣ яъне ғайриқонунӣ омода ва паҳн кардани наворҳои порнографӣ инчунин ироб яъне шантаж зиёд шудааст. Дар ин бора Тоҷиддин Ҳафиззода муовини якуми раиси суди вилояти суғд зимни натиҷагирӣ аз фаъолияти нимсолаи ин ниҳод иттилоъ дод. Бино ба маълумоти ӯ аз оғози соли равон то имрӯз дар ҳудуди вилоят барои содир кардани чунин ҷиноятҳо бо моддаи 241 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон 28 парванда баррасӣ шуда гурӯҳе аз сокинон муҷозот шудаанд. ҷиноятҳо вобаста ба шабакаҳои иҷтимоӣ ин паҳн кардани наворҳои порнографӣ зиёдтар вақтҳои охир ба назар мерасад. Инам сабабаш ҳамон телефон нодурусту ғайри мақсаднок истифода бурдани телефонҳои мобилӣ мебошад. ҳамин ҷиноятҳо бо ҳамин ҷиноятҳо шахсони зиёд ба ҷазои маърум сохтан аз озодӣ маҳкум шуданд. Инчунин оварда расонидааст дар баъзе ҳолатҳо ба вайроншавии оилаҳо. занҳо шиносоӣ пайдо мекунанд, шахсони бегона қатъиян расму наворҳоро мепартоянд якдигарро, муайян мешавад аз ҷониби шавҳару оилаҳо вайрон шуданд. иттилоъ дода шуд, ки дар ин давра ҳамчунин ҷиноятҳои вобаста ба таҷовуз ба номус низ зиёд шудааст. Давоми нимсолаи аввал бо ин ҷурм 11 парванда дар суди вилояти суғд мавриди баррасӣ қарор дода шуд, ки ин омор дар қиёс бо соли гузашта зиёд аст. Аз 11 парвандаи баррасӣ шуда бошад 5 ҳолат нисбати хешовандони наздик буда нафарони ба ин кирдор даст зада ҳатто ба ҳукми абад маҳкум шуданд. ҳукми абад бо ҷиноятҳои махсусан вазнин таъин карда мешавад. аз ҷониби суди вилоят якчанд ҳукмҳои абад барои одамкушӣ ва ҷиноятҳои хусусияти шаҳвонӣ яъне таҷовуз ба номус хеле ҷиноятҳое ки номбар кардам таъин карда шудааст. Бояд гуфт, ки дар вилояти суғд давоми нимсолаи аввал асосан ҷиноятсодиркунӣ аз тарафи ҷавонону ноболиғон ва занон рӯй ба афзоиш овардааст. тибқи иттилои масъулини суди вилоят дар ин давра асосан ҷиноятҳои қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ, авбошӣ, аз ҷониби занон бошад одамкушӣ, монеъ шудан ба гирифтани таҳсилоти ҳатмии умумӣ, ташкил ё нигоҳдошти фоҳишахонаҳо, дуздӣ ва қаллобӣ зиёд шудааст. Фарзона Шамсиева, пресс-сатиҷи шаҳри Хуҷанд.